Ана, бародарҷонои ман, 07 дӯстдоро ҳастед инҷа, любителои ВАЗ 2107, марҳамат, тамошо кунед, бародарҷонои ман. Ана ин мошинчаона, ки як чи сахт мен бачако меҳнат кардаги буданд. Номерчоша нигоҳ кунед, дискачоша нигоҳ кунед, бародарҷоно, дискачои Алпина барин астна. Ин мошинчаи мо, бародарҷонои ман, полный тюнинг кардагиан худашон. Ҳамин шаҳри Душанбе ба кардем, бачако кардан фирсодан. Салонаша оз нигоҳ мекунем, бародаро, не ки беҳад хушрак омадаги аст, ки хела хела расхо шудаги аст. Не ки, бародарҷонои ман, хай, худашон ба маъқул аст, бо любитель дорад ба худаш. Хеле рафтем, аҷоиб тамошо мекунем. Лайка фаромӯш накунед, бародаро. Солаш 2010 будааст, бародарои ман, мотори 1,7 полицейский, тонировкаош то охири сол, ҳуҷҷаташ камтар монагӣ, диска баллончош на панал, бародаро, полный ҳашт қабат шумализация кардаги буданд. Нигоҳ кунед, бародаро, кузова нигоҳ кунед, чӣ хел тозаки хушрак аст, ҳолаташ беҳтарин аст, бародарои ман. Хел 07 намедонам, бо ягонта ҳаст ё ин ки нест, не ки, бародарон, яке аз 07-ҳои беҳтарини Тоҷикистон гӯям, хато намекунем. Задний камераша нигоҳ кунед шумо, бародаро. Инҷа задний камера, бародаро. Аввал салона нишон диҳам, баъд, бародаро, багажа нишон диҳам. Багажам бо хеле меҳнат кардаги. Марҳамат. Оҳо, ана салона бинед, Тиффани мегӯянд салона сетша, бародаро. Кожоша бинед, чӣ хушрӯ ром бигина, динамикчоша бинед, харбуза мондагӣ, яки чёткий кор кардаги дина. Потолокош, бародаро, инҷо метавад ё не, звёздный небо ҳама ҷош, бародарҷонои ман, ранги ситорачазор бояд гирён мешавад. Марҳамат, пешаша мебинед, бародаро. Сиденьёш сиденьёи БМВ задаги, ҳамаш лифт аст, ҳамаш лифт, ҳамаш қоидави кор мекунад, бародаро. Рулчоша нигоҳ кунед, мотораш заводской, аз худаш аст, аксарият чизош аз худаш. Рулчоша нигоҳ кунед, рули Приора, хато накунед, старт стоп дорад, оинаш электропакет, коробка механика. Просто шумо тамошо кунед, бародаро, ҳаст любитело. Щитокчоша бинед, бародарҷон, чӣ хушрак аст, вале заводить кардаги нестем, просто щитокаша гирён кардем, зажигалкаша гирён кардем. Щитокаша интересный аст, монитор, задний камера дорад, бародаро, ҳамаш қоидавӣ. Инҷош аз Опел будасон, кондитсионерашам ҳаст, кондитсионер чошам. Дидед, бародаро, чӣ хушрак меҳнат кардагиам. Ана, бардаро, ина, оҳо, вазниша бинед, багажа. Ина инҷа якум очират, бардарҷон, телевизор аст. Размери чанд аст? Чанд боша ин телевизорча? Размери 32 гуфта истодан. Ина, бардарҷон, чизе ки хоҳед, тамошо мекунед, баъд ҷойстикати PlayStation боз мекунед. Ина сабвуфера бинед, чӣ хел калон аст, бардаро. Ина инҷо бинед, подсветка дорад, инҷо ҳамаш хушрӯ гирён мешавад, бардаро. Просто ки асаби ки ҳозир рӯшан аст, барои наметавонам. Кожоша бинед, чӣ хел хушрӯ меҳнат кардагиам, бардаро. Ана ина инҷа усилителош, бардаро, подсветка дорад, тагаш мехӯрад. Ина усилителош аст, бардаро. Не ки бовар кунед, мошинча необычный зур омадаги гаштам. Кани, багаша уста маҳкам кун. Чӣ хел астана, бародарҷонои ман? Кани, бинед, кани, любителои ВАЗ чандта ина ин мошинчаи мо лайк мегирад. Кани, бинед, ба ки маъқул шуд. Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошад. Нархи, бародаро, срочный 80 000 сом монда истода. Хел нархҳои воима қиматам нест, ба фикрам. Арзанда аст ё не? Ҳатман фикротон нависед. Ташаккур зиёд, ба дӯстон равон кунед. Ассалому алайкум, марҳамат, бародаро, духтарако, апашко. Тамошо кунед. Боз ятаи дигар Kia K5, ҳолати беҳтарин. Соли 2011, номерошам подарка. Нигоҳ кунед, чӣ хушрак даст, бардаро. Мотор 2,0, бардаржонема, комплектацияш фул, панорама дорад, бесключевой доступ, старт-стоп, кожа, память, лифт, ҳама чи дорад, бардаро. Ҳуҷҷатош, бардарҷонои ман, салона даст нав гузарондаги буданд. Ана утилизатсиям дорад, якта тонировкачи намерасад. Том 105, 110 ҳазор гуфтесода, гуфтем, не, арзонтар монем, 98 000 сомон розӣ кардем. Боз муомила дорад, камтаре ки дигар. Биёед, бардаро, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, маъқул кунед, гиред. Диска балонош на пана, бесключевой доступ, болош панорама, кузовош тоза, кузовош ягон ҷош ягон чӣ кор надорад, бардаро. Нақшироша мекунед, хайрдоро бошед, марҳамат. На бошиче гуфти гапо ки бай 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 чи аст, бардаро, срочный фурӯхтанашад, марҳамат, успеть кунед. Стопоша бинед, светодиодный аст. Салон ҳозир мебинед, марҳамат, ҳолати салон, хоҷи салон, салон сиёҳ, задний обогрев ҳам дорад, бардаро. Мебелошо мечита хушрӯ, задний дефлектор дорад, сиденье лифт, память сиденье, бардаро. Хуб, боз чӣ дорад? Кондитсионер чош ях кор мекунад, кондитсионерош. Пробегаш 200 000 километр гаштем аст, бардаро. Родной пробег, кожнеру мудиру ошибка умуман надорад. На памятошам аст, ҳама обогрев сиденье, ҳам вентиляция сиденье дорад, бардаро. Салоноша нигоҳ кунед, чӣ хел хушрак аст, мошинша тоза аст, марҳамат. Чӣ хел аст, бародаро? Марҳамат, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. На бай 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 аст. Ташаккури зиёд ба ҳаматон. Бародарҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, нигоҳ кунед, на чӣ хел хушрак аст, саб сафедак Тойота Камри се СК, бардаро. Соли 2014, вагон аст мошини. Муҳимаш медонед чи? Задагӣ надорад, нол зада, задагӣ умуман надорад, мегӯям, бардаро. 145 000 сомон суро шуда, боз камтар муомилат дорад. Биёед, аз наздик тамошо кунед. 2014 аст, охи, бародарои ман, гаштагӣ нест. Худомба 2011, 12, ки 4 сол аст, 5 сол аст, 10 сол аст, дар Тоҷикистон нест мошин. Умуман, бардаро, гаштагӣ нест, растаможка нав шудагааст, утилизация дорад, бо ина ҳуҷҷатҳои соломаш ҳам будааст, бардаро. Снят паста шудаги, транзит кати, ягон ҷош ягон нуги сӯзанбани кор надорад, бардаро. Харидоро, марҳамат кунед. Диска баломон дар ҳолати хуб, ина дискачаош, баломош, бардаро, кузовошам тоза аст, саб сафедак Тойота Камри сей СК, бардаро. Харидоро бошад, марҳамат, срочный фурӯхта мешавад, бардаро. Салон ҳозир мебинем, марҳамат, бардаро. Ҳолати салон, кожаный салон. Салон набинед, чӣ хушрак аст. Салони сиёҳ, кожаный салон, сиденье, лифт, вин-код, бардаро, занед, бинед. 2014. Ана салона мебинем ози, бардарҷон. Кожаный руль, мультируль, бинед, монитор дорад. Пробегиш оз мебинем. Вин-кода шумо ҳатман занед, бинед, вин-кода монда мошина, бардарози. Калитча биёра набуд. Кондитсионерош кор мекунад, бардарҷони ман, яхбари, ягон ошибкаам надоштааст. 243 000 мил пробег доштааст, бардар. Ин ҳолат дорад. Чӣ хел аст, бардарои ман? Ҳаст хел дору? Чӣ фикр доред, арзанда бошад ё не? Марҳамат, фикротон насед. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат, фикротон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали ҳафтаду бай теҷе бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст. Автомобиля нигоҳ кунед, бардарҷонои ман, марҳамат. На, бай, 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 бай асте. Срочный, бардаро, нархи беҳтарин кати электромобил Айон Хайпер GT, соли 2023 охираш шудааст, 710 километр гуфтам. Ба фикрам, запас ходаша, бардаро, запас ходаш бисёр будааст. Сетшам нешақчурад. Харидоро бошед, марҳамат. Дараш, ба фикрам, обычный кушода мешавад, бо яхелаш дараш боло кушода мешавад. Кузовоша бинед, чида хушбахт аст, бардаро. Мошинча кузовошам тоза, хушбахт аст, дидед. Марҳамат, салона тамошо мекунем ҳозир, салона мебинем. Ана ҳолати салон, дарош безрамка мешавад. Сиденьоша нигоҳ кунед, рементош зард будааст, не, ақибаш зард будааст. Болошподни панорама, бардаро, кожош нав, ҳолаташ хушбахт аст. Срочный фурӯхта мешавад, бардаро, марҳамат кунед. Ҳаст бардаро, 195 истеҳсолидон барои шумо срочный, бардаро. Нарха нигоҳ кунед, чанд пул монда истоде? 185 000 сомон, бардаро. Пробегаш чанд буди мошин, чиз мебинем. Пробегаша кунед, чанд за чӣ дорад? Камераи 360 градуса дорад, бардаро. Ин карта калиташ неки, ин аст, бардаро. Ин калит аст, калити чӣ надорад, хел ранги обычный, чипобари надорад. Ин карта кати беспроводной зарядка дорад, камераи 360 градуса. Ручоша бинед, чӣ хушрак аст. Пробегаш, бардаро, 17 000 буд шуд гаштаги. Достон, чӣ хел аст? Аз хер дорам. Хайпер динамик аст, инҷош, ба бардаро, бинед, инҷош динамик аст. Бинед, дизайнаш чӣ хел аст. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат кунед, фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали ҳафтаду бай теҷе бошед. Бай, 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 бай аст. Ташаккур. Барои ман нигоҳ кунед, эй бародарои мо, подписчикои мо аз худи Бадахшон омад, яъне мошинчакити нигоҳ кунед, регионои 04 кади. Ассалому алайкум, мардуми Бадахшон. Бисёр подписчик дорам, бисёр таклиф мекунам. Насиб бояд, мо ҳамин тобистон бояд ки равем, бардарҷонон, дар нақша дорем, мерем. Хулас, Ниссан Максима, бародарои ман, срочный фурӯхта мешавад. Ниссан Максима и варианта Европа бошад, Европа ба фикрам надорад, и японка мешавад, Дубаӣ мешавад. Ин мошинча мумкин Дубаӣ бошад, барои ки перекидка нест, бародаро. Мехадидам, перекидка нест, ҳолаташ хушрак аст, бад нест, бародаро. Срочный фурӯхта мешавад. Харидоро бошад, марҳамат кунед. На, мошинчае ки арзон, солаш 2001, нарх 29 000 сом, бародаро, срочно. Мотор 2.0 гуфта истодан, ин 2.0 ба фикрам надошт, ба фикри ман, намедонам. Соҳиби мошин мегӯяд, ки мотораш ду. Ниссан Максима, бародаро, на, кузовош хай кор дорад кам кам. 29 000 сом, срочный. На, марҳамат кунед, харидоро бошед. Агар ҳуҷҷат доштааст, бародаро, то охири ҳамин моҳ ҳабдааст. Утилизация ҳам доштааст, бародаро. Коробкаи автомат кати. Марҳамат, салона нигоҳ кунед, чӣ кушода, ки хушрӯ аст. Салонаш бояд кушоди хушрӯ, бародаро. Сиденье, лифт, чоройна электро, бародаро. Ҳолаташ, хулас, ҳамиқа ҳолат дорад. Марҳамат кунед, ако любитель дорад ай мошин. Мошин, бардарҷонои ман, любитель дорад. На, перекидка нест охи. Ҳамин куҷо бошад? Дубай бошад, Америка точно несту. Штокош километр. Бародарое ки мефаҳмед, бародарое ки любители наи ана Ниссан ҳастед, бардаро, ява маълумотоша комментарий нависед, хонем кани. Мотораш чанд мешавад, на, сборкаи куҷо мешавад, бардаро? Не ки медонам, ки перекидка, японка, Дубай мешавад, ами қиша медонама. Тамомина ҳолаташ ҳамихе. Мошин, бардарҷонои ман, на хаду неки роҳ мекард хушу. Мошин, бардарҷоно, аз Помир ҳайкал омадаги биям, на хаду аст мошинча, бардаро. Аз ҳамо 800 километр омадӣ таға. Аз ҳамо қарак ки омадаги бошад, бардарои ман, хеле дигар роҳ мегардад. Марҳамат кунед. Чӣ хел аст, бародарои ман? Марҳамат кунед, фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед. Як бор дигар ассалому алайкум, мардуми Бадахшон. Бародарҷоно, ана Филдер, Филдер бисёр мепурсед. 69 ҳазор сомон барои шумо Тойота Карола Филдер ёфтагим, соли 2008, 6 моҳ, 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, бардаро. Мотори 1,5 кати кор дорад, бампери пешаш танҳо кор дорад, бардаро. Камкам расход дорад, лекин нархи беҳтарин монда истодаем. Срочный фурӯхта мешавад, марҳамат, успеть кунед. Боз камтар муомила ҳам дорад. Кондиционер кор мекунад, кондиционерош кор мекардааст, мотор, коробкаш хушрӯ, фақат ин кузоваш кор дорад, бампери пешаш безеб шудагӣ. Ана ақибошам нигоҳ мекунем, бампери ақибашам кам кам ба фикрам кор дораду. 69 ҳазор сомон, бардаро, ин ҳаст хер дору, срочный фурӯхта мешавад, боз муомила дорад, бардарҷон. Мотор 1,5, соли 2008, ҳолати салон, мошин японка, перекидка, салончаш бад нест. Пробегаш чанд бошад мошин? Кондиционер хушрӯ кор мекардааст, 200 ҳазор километр пробег дорад, родной пробеги худаш аст. Монитор дорад, оҳо, лобовояш трещин доштааст, лобовоя ҳатман ҳалишинад. Перекидкош хушрӯ омадаги, монитори андроид ҳам дорад. Савдо кунед, гиред, беҳтар аст, бардаро. Кам кам оянда майда майда расход кардан мегиред. Инам ранги каравано, бардарҷоно, мошинчаи хизматӣ аст Филдер, бардаре, ки мисол бор мекашед, чӣ мекунед. Негаз евро 4 ҳам доштааст. Марҳамат кунед, корвончо, ин мошинча барои шумо. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, фикртон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст. Ташаккури зиёд, бо Автодубай ТЖ бошед. Марҳамат, нигоҳ кунед, бародарои ман, апаҷонои ман, хоҳарҷонои ман, тамошо кунед. Барои шумо боз варианти беҳтарин, як този саб сафеда Кия Спортеж мондагидем. Ана боз якта дига, бародарои ман, Хундай Туқсон ча овардиан акаи мо, соли 2012. Тонировкаш, бардаро, то охири сола аст, тонировкаш то моҳи декабр гуфтам. Ҳуҷҷатоша нав гузаронаги, солона буданд. 110 ҳазор сомон нарх гуфта истодам, гуфтем не. Ин мошин, бардарҷоно, фақат корхона рафта омадаги аст, тамом. Газет тақсим мекарди якамон, тамом. На пресса дидед, бардаро, ҳолаташ бад нест мошинчашона, кондиционерош ях, мотор 2,0 дизел. Яктам дараш краскаш фарқ карда истодааст камтаракам, неки, бардаро, нигоҳ кунед. Ва таъриф азанам нагӯяд, ки каметар бе дараш фарқ. Хеле чи хеле аст, гап задан накор. Якта дараш краскаш камтар фарқ мекардааст, тамом. Диска, балончош дар ҳолати хуб, кондиционерош ях, расход 7 литр гуфта истодам. 2,0 дизел. Дизело худатон медонед, бисёр экономичный, кам расход аст. Номерошам подарка, 0777, номерчои хушрӯак ҳастна. Марҳамат кунед, бад нест. Задний камера, задний парктроник дорад. Барои духтарако, апашкаон варианти беҳтарин. Задний обогрев ҳам дорад, кожаный салон, мошин Корея, болош бо панорама доштааст. Дидед, навороташ чӣ хушрӯак аст. Марҳамат, варианти беҳтарин, бесключевой доступ дорад, бардару. Комплектация биребда, ба кабинка ҷош ҷамъ мешавад, на кор мекунад ҳамаш. Обогрев руля, рулош гарм мешудааст. 167 ҳазор километр пробег, родной пробег. Ана вай доштааст, камтарак трещин доштааст лобовояш, бардаро, тамом. Ягон дона ошибка надорад, наки нигоҳ кунед, бардаро, бе ошибка. Мониторчошам аст, старт-стопашам аст, обогрев сидений дорад, коробка автомат. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат кунед, срочный фурӯхта мешавад, бад нест. 105 ҳазор нархи беҳтарин аст. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат кунед, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин, боварӣ дорам, пайдо мекунед. Ташаккури зиёд, варианти беҳтарин. Марҳамат, бардаро, нигоҳ кунед. Хундай Грандеур, соли 2015. Тонировка, ҳуҷҷатош, бардарои ман, чанд моҳи дигар мондаги аст, камтар гуфта истодам. Номерошам подарка, мотор 2,4, срочный фурӯхта мешавад. Нарха нигоҳ кунед, чанд пул гуфта истодам. 135 ҳазор сомон мегӯям, боз муомила дорад, боз арзон мешавад, бардаро. Марҳамат кунед, метавонед биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, арзон кунед, маъқул кунед, гиред, бардарои ман. Дискачош, балоношам бар ҳолати хуб, кузовошам нигоҳ кунед. Мошини чиркин аст, мойка надорад, ҳами хеле овардам. Мотор 2,4, 00 60 аст номерош. Мошинча, бардаро, бад нест, ки хушрак аст. Нигоҳ кунед, салоноша чӣ хел хушрӯ, салони сиёҳ, кожаный салон, задний обогрев ҳам дорад, панорама ҳам дорад, бардаро, нақибошам гарм мекунад, бесключевой доступ ҳам дорад, бардаро. Сидений, бардаро, лифт, память сидений, кожаша бинед, чӣ хел панам аст, ки состояниеш беҳад хушрӯак аст, бардаро. Навороташам хушрӯак аст, на обогрев сидений, вентиляция сидений, салончоша нигоҳ кунед, чӣ хушрӯак аст. Пробегаш чанд бошад? Ошибка надорад, 116 ҳазор километр пробег дорад, бардаро. Обогрев руля, мебельный руль, мультируль, сидений, лифт, память сидений, наворотош, бардаро, хушрӯак аст. Харидорой набошед, марҳамат кунед, срочный. Чӣ хел аст, бардарои ман? Марҳамат кунед, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон, дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай аст. Муомилаи хушрӯ дорад, бардаро, худамон савдо мекунем, гуфтам. Марҳамат, бозятаи дигар, Тойота Камри ду, комплектация истоли, срочный фурӯхта мешавад, солаш 2009, бардаро, до рестайлинг, рестайлинг кардани, номерошам подарка, лобовоёш антиблик, бардаро. Нарха нигоҳ кунед, срочный 101 ҳазор сомона. Харидоро бошад, марҳамат. Старт-стоп, бесключевой доступ, комплектацияш хушрӯ аст, XL аст, охи, бардаро, оригинал XL. Лобовой чишавина чӣ хушрӯ аст. Ҳуҷҷатош солона будааст, утилизация дорад, тонировкаш 3-4 моҳи дигар доштааст. Бародаро, харидоро бошед, марҳамат кунед. 15 15 110 000 гуфта истода будам, гуфтем, не, я нархи арзонтар монем, розӣ кардем. Бародаро, срочный 101 000 сом. Диска, баллонош нав, кузовошам тозак аст. Нафтошам мекунем, кузовош тозак аст, баъд нест мошинча, нархашам нархи дастрас. Салон ҳозир мебинем, марҳамат, бародаро. Ҳолати салон, кожаный салон, мебельный салон, кожаошо чурак аст, бесключевой доступ дорад, бародаро, сиденье, лифт, ВИН-код. На ВИН-код занед, бинед, 2009 мебурорад, бародарои ман, доресталин ҳастем. Кожаный салон гуфтем, лифт дорад, старт стоп дорад. Пробегаша, бародаро, мемонем ози описания ба яго заводить кунем. Мотор севна, ҳолати салонаш, пробегаш, бародаро, чӣ хел бинем, ин ваяш нест, на инҷаш ягон чӣ кади ҷиқидан дакор. Хел мемонем описания ба, бародаро, марҳамат кунем. Срочный фурӯхта мешавад мошинча, бародарҷонои ман. Бай, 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 чи аст, чӣ хел аст, на, бародарои ман, марҳамат кунем. Срочный фурӯхта мешавад, полный мошин, се қабат губкаваз, шумализация карда будам, хушрӯак расход кардаги. Мошинча бад нест, бародаро, нархи беҳтарин. Боз ягон майда бояд муомилаам шояд камтари дигар. Биёед, аз наздик тамошо кунед, бинед, савдо кунед, арзон кунед, махлуб кунед, гиред. Бай, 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 бай аст. Баржонои ман, нигоҳ кунед, ана Тойота Камри 6 Америка, соли 2018, срочный, нархи беҳтарин кати 200 200 мегӯме, 185 ҳазор гуфта истода будам, барои шумо 175 ҳазор барозӣ кардем. Тонировка, ҳуҷҷатош чанд рӯзи дигар мондаги. Аз ин сабаб гуфтам, биё, нархи арзон монем. 175 розӣ кардам, охири нарх, бесавдо, нархи беҳтарин аст. Срочный, американка, мотори дувунима кард, бе перекидка мешавад албатта. На чӣ хел аст, бародаро, комплектация SE. Хуб, мошин снятый, тайёр. Бо чӣ дорад? На диска, баллоноша нигоҳ мекунем, мойка надорад, камтарак чиркин аст мошин. Диска, баллонош дар ҳолати хуб аст, ки кузовошам бад нест, бардаро. Боша, нигоҳ кунед, Тойота Камри, комплектация SE. Дидед, бардаро, ҳолаташ бад нест, срочный фурӯхта мешавад. Ин якта мондаги дем, 177 ҳазор, 180 ҳазор, бардаро, савдош ната, металлик мондем, ҷош бахаридам. Полный видео дарид кунам, кадом мошин фурӯш, ба фикрам бисёр мумкин бо реклама кунам. Ҳолати салон, ҷош ба фурӯхтам, мондам, 10 минут, ба фикрам, савдо шудааст. Инам, бародарон, варианти беҳтарин, цвети сиёҳ, хушрӯ аст. Боварӣ дорам, ки ҷош ба бояд савдо шавад. Сиденье, лифт, ВИН-код, 2018 гуфтем, бале, 18 07 будааст. Салончоша нигоҳ кунед, бародаро, салон хушрак аст, камбудӣ надорад салонош, бародаро. Пробегаша дидан лозим аст. Ана пробегаш, бародаро, 172 ҳазор километр пробег. Кожаный руль, мультируль, лепесток, монитор. Ана мошин калитка дорад, инами ҳолат дорад, ҳаст. Хайр доро, фикротон аст, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас метавонед пайдо кунед. Бай аст, бародаро, баржонои ман, бай, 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 бай. Тамошо кунед, ана боз ятаи дигар хушроак Тойота Кемри 2 SK нозадаи, соли 2000, хато накунам, 11 буд, тоз мебинем, бародаро. Мотори дувним, тонировка, ҳуҷҷатои солона, задагӣ надоштааст. Срочный фурӯхта мешавад, бародарҷоно. 125 ҳазор гуфта гуфтем, не, як нархе монем, ки нархи беҳтарин монем, савдо шавад. 115 ҳазор сомон розӣ кардам, боз муомилат дорад. Старт-стоп, бесключевой доступ дорад, бародаро, комплектацияш нормальный, хушрак аст, цвети металлик, бародаро, қаду қомат дорад мошинча. Мошина аз Хуҷанд, аз Истаравшан овардан мошин, бародаро, Истаравшан гаштаги аст. Диска, баллонош нав, кузовҳош тоза, кор надорад, бародаро. Хушрошам бинед, мошинча, бародарҷонои ман, идеальный ҳастанд, ҳолаташ беҳтарин аст, бародаро, камбудӣ надорад. Биёед, аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, гиред. Ҳолати салон, салони сиё, бародаро, салончаша нигоҳ кунед, чӣ хушрак аст, салонош тоза, бесключевой доступ дорад, сиденье, лифт, ВИН-код, 2011 тоза, 11 моҳи 03 будааст, бародаро. Кожаный руль, мультируль, пробегаша дидан лозим аст ҳатман, 223 ҳазор, бародарҷонои ман, ана мил пробег дорад. Заводить мекунем, монитор дорад, бардаро, старт-стопи заводской. Ҳолати салончошам хушрак аст, бад нест, бардаро. Мониторчоша бинед, монитори Андроид, ошибка надоштааст умуман. ВИН-кода мондам, ВИН-кода ҳатман занед, бинед, ин чӣ гап аст дар ВИН-код. Ана марҳамат, бардаро, бардаро, ки Камри дуи SK мепурсед, ана ин мошинча барои шумо срочный фурӯхта мешавад, марҳамат. Арзанда аст ё не, фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Обуна шавед, то аз мошинои навбати мо, бардарҷонон, чӣ хеле бехабар намонед. Ана яка Спортеж дорем, мошинчаҳои беҳтарин, нархҳои дастрас кати дорем, бардарои ман, чун ҳар вақта. Бародарҷонои ман, апаҷоно, хоҳарҷоно, духтаракҳои зебо, марҳамат, тамошо кунед. Ана ин мошинча барои шумо варианти беҳтарин, хушроак, Кия Спортеж, бардарои ман, соли 2000 чанд буд мошинча? 2011, бардор, харид 12 будааст. Мошин халиҷи Дубаӣ, мотор 2.0. Нигоҳ кунед, чӣ хел тоза, хушрак аст. 100 000 сомон гуфта истода будам, 92 000 розӣ кардем. Боз, бародаро, биёед, аз наздик тамошо кунед. Боз ягон майда муомила бошад, бачаки хуб аст, бардарҷони ман. Бовар кунед, варианти беҳтарин, шанса аз даст надиҳед. Нигоҳ кунед, охи, ягон чӣ кор надорад мошинча, нур дорад, бародаро. Кузовош тоза, ягон ҷо даже полировка ҳам надорад, бародаро. Ко диско, баллонош дар ҳолати хуб, дискошо краска мекунем, дискатоша краска кунед, хушрак мешавад. Баллонош дар ҳолати хуб, кузовош, бародаро, тоза. Спортеч варианти Дубай ҳаст, харидаро. Коробка автомат, кондиционерош кор мекунад, утилизация доштааст, ҳуҷҷат не, бародаро, танҳо утилизация доштааст, тамом. Салона ҳозир мебинем, бародаро. Марҳамат, бародаро, ҳолати салон, салончош хушрӯ, кондиционеро мондаги, яхбари. Ана зинко 2011 гуфтем, 11 октябр, қариб хай 12 мешавад. Ана 173 000 километр пробег доштааст, бардарҷони ман. Мошинча чор ВД будааст бо ина. Ана хай бензинаш камтар мондагӣ, пробегаш родной аз худаш. Коробка автомат, кондиционер, ях, бардар. Ҳолати салон намехел аст. Марҳамат, лобовойошам ягон ҷош трещина надорад, мультирулам дорад. Ҳаст, хелдорона, бай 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 аст. Чӣ хел аст, бардарҷонои ман? Марҳамат, барои духтарако, апашкоам варианти беҳтарин аст. Баландакак мошинчаки хушрак аст. Марҳамат, фикротон нестед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай теҷи бошед. Аз канали мо мошинои арзон дастрас, мошинои беҳтарин, беҳтарин, бовар дорам, ки пайдо мекунед. Ташаккури зиёд ба ҳаматон, барои кор.